Чайсако, ина ман вақт маҷидо кардам раъднои ауксиони Америка. Ина ҳамун мошинбозор меган, ауксион меган, иш қилипи гап ай ҳамиҷа мошин мегирам мебарам. Биё як бор да ами Range Rover. Ин ами Range Rover чанд сумай раъдной ман намефаҳмам нарх барша. Дарошон ҳуяй раъдной миёй мешинӣ. Ина Range Rover раъдной, ина ҳамун ауксион раъдной. Ақл нест шаҳру магда, ина клитои Range Rover. Меги мошини падар маира чӣ заводид мекунӣ? Биё хицак раъдной. Ба номи Аллоҳ ягон касо напурсидам. Ман ҳай карда наметавонам Range Rover-а. Не биё эрдамонем. Хицака шаҳрвак Range Rover ҳай кардиса. Ба номи Аллоҳ ё меоям қатим леса сирмо мекунанд ё ки намедонам. Биёби Range Rover. Учай другуро барам мумкине ман намедонам раъдной. Не нигоҳ кун шаҳрвак. Ча ба худо қасам ауксион омадам нопурсида Range Rover-а гирифтам раъдной. Ҳай кардисам. Нопурсида даромадагим амиҷа. Да киҷо буда ки ҷои